اصلاحات соҳаи тандурустӣ, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ва таҳкими заминаи моддиву техникии муассисаҳои тиббӣ яке аз самтҳои асосии сиёсати давлат оид ба ҳифзи саломатии аҳолӣ мебошад. Бо дар назар доштани ин масъалаи ҳаётан муҳим, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи шароитҳои ташхису табобатиро барои муассисаҳои тандурустӣ муҳайё кардааст. чунин заминаи мусоид ба баланд бардоштани сифати хизматрасонии тиббӣ ва сиҳатии аҳолӣ таъсири моҳиятан муҳим расонидааст. ҳоло дар кишвар муассисаҳои зиёди тандурустӣ фаъолият мекунанд, ки бо навтарин таҷҳизоти техникӣ муҷаҳҳаз мебошанд. яке аз онҳо муассисаи давлатии Маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон мебошад. Маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар доираи фаъолияти 8 шуъба: шуъбаи пайвандсозии гурда ва ғадуди зери меъда, шуъбаи пайвандсозии ҷигар ва гипертензияи порталӣ, шуъбаи пайванди мағзи устухон, шуъбаи мадҳушкунӣ, шуъбаи ташхис, қабул, маҷмӯи ҷарроҳиҳо, шуъбаи гемодиализ, ташхис, муолиҷа ва табобати ҳама намуди бемориҳоеро, ки ба пайванди узв ва бофтаҳои инсон рабт доранд, фаро мегирад. ҳамаи таҷҳизотҳои муосире ки дар Маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон саривақт таъмин карда мешавад, ин бо хости марказ ба ҳукумати ҷумҳурӣ, хадамоти тиббӣ, ба вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳифзи аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дода мешавад ва онҳо ба мо ун ҳамаи таҷҳизотҳои муосирро ба мо медиҳанд. агар ҳар як марказ натонад ки ин таҷҳизотҳои муосирро истифода барад, яъне ун ба ягон кори илмӣ муяссар шуда наметавонад. ман аз он мефахрам ки имрӯз мо чунин давлати соҳибихтиёр дорем, ки метавонад ки ҳар як нафаремон ки ба давлат муроҷиат кунад ки ба мо ягон намуди технологияи муосир лозим аст, унро ба мо дастрас мекунад ва мо унро метавонем ки дар илми ҳозира истифода барем, ки ин боиси пешравии ҳар як соҳаи илми тиб, на фақат илми тиб, ҳар як соҳаи технологияи муосир ба ҳисоб меравад. ҳар кадоме аз ин шуъбаҳо бо технологияи ҳозиразамон муҷаҳҳаз мебошанд, ки дар сифатнокии кори табибон мусоидат менамоянд. пеши дастгоҳе ки мо ҳозир қарор дорем, ин дастгоҳи оптиспектра буда, асосан барои ҷамъ кардани селулаҳои бунёдӣ, яъне стволовии клетки мегӯянд бо забони русӣ, барои ҷамъ кардани селулаҳои бунёдӣ ва истифодаи он дар пайванди мағзи устухон ба кор меравад. ғайр аз истифодаи ҳуҷайраҳои бунёдӣ, ин дастгоҳ ҳамчунин ба центрифужни плазмаферез мегӯянд ва эритроцитоферез истифода бурда мешавад. ин дастгоҳ яке аз дастгоҳҳои гаронбаҳо мебошад, ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо дастрас карда шуд. ин дастгоҳи нодир аст. аз соли 2017 ки шуъба кори худро оғоз намуда, то имрӯз ба 3 навъи гурӯҳҳо пайванди автологӣ мегузаронем: бемории миеломӣ, бемории хочкинӣ ва ғайри хочкинӣ. ба ин 3 гурӯҳ мо автопайванд гузаронида метавонем. ғайр аз ин, барои зиёд бемороне аст ки имрӯз селулаҳои бунёдиро метавонем мо истифода кард. дастгоҳҳои нав хеле кори мо пайвандсозони мағзи устухонро хеле осон намуда, боиси пешравии кори мо гардидааст. маркази миллии пайвандсозӣ ғайр аз дигар дастгоҳҳои гаронбаҳои худ боз дорои як дастгоҳе мебошад, ки дастгоҳи гаронарзиши ҷаҳони муосир ба ҳисоб мераванд. бо ин нави дастгоҳ бисёр ҷарроҳиҳое ки дар коҳокии шикам, дар коҳокии паси фоқ, дар коҳокии коси хурд ва дар коҳокии қафаи сина гузаронда мешавад. бо ин нави дастгоҳ мо бо буриши на зиёд аз 1 сантиметр гузаронида метавонем. ин бартарини ин дастгоҳ дар чи аст? бартарини дастгоҳ дар ҳамине ки шумо дар аксе ки мебинед, дар дасти ман изофа аз маводи пахтагӣ мебошад. бо ин нави дастгоҳ бинед ки ҳар як қабати риштаҳо ки 16-17 маротиба калон карда шудаанд дида мешавад. то ин ҷониб ҷарроҳие ки дар коҳокии шикам гузаронда мешавад,
вақтҳои пеш буриши бениҳоят калон доштанд. Буриши аз ҳама хурде ки дар вақти ҷарроҳӣ истифода бурданд, масалан дар ҷарроҳии меъда, дар ҷарроҳии мисол ғадуди зери меъда, дар ҷарроҳии ҷигар истифода мебуранд, буриши на кам аз 10 сантиметр аст. Бо ин намуди дастгоҳ мо ин намуди ҷарроҳиёро бо буриши на зиёд аз 2 сантиметр гузаронида метавонем. ин дастгоҳ якчанд бартарӣ дорад. Якум ин аст ки буриши майда, буриши ба ҷои буриши 10 сантиметра буриши 1 сантиметра ки ин чӣ хубиро меорад. Якум дарди кам мешавад ки баъд аз ҷарроҳӣ бисёри бемороне ки баъд аз бо ин намуди дастгоҳ мо ҷарроҳӣ мекунем, баъд аз ҷарроҳӣ онҳо ниёз ба маводҳои химиявӣ, мисол маводҳои дороворие ки дардро кам мекунанд надорад. Дуюм хубии ин дастгоҳ дар чи аст ки баъд аз гузарондани ҷарроҳӣ бо ин нави дастгоҳ беморон дар ҳуҷраи хобӣ ба реҷаи қатъиян гузаронда намешаванд. Беморон метавонанд ки аз ҷояшон баъд аз 3 соат хеста ба роҳгардӣ роҳ диҳанд. боз яке аз хубии ин дастгоҳ дар ҳамон аст ки мисол даври баъд аз ҷарроҳӣ бениҳоят кӯтоҳ карда мешавад. Баъд аз ҷарроҳии кушода, баъд аз ҷарроҳии кушод ки мо мегузаронем бидуни ин дастгоҳ, беморон дар даври 15-10 рӯз дар беморхона меистанд. Баъд аз гузарондани ҷарроҳӣ бо ин нави дастгоҳ беморон рӯзи сеюм метавонанд ки ба хона рухсатӣ карда шаванд. яке аз оризаҳое ки бисёр пайдо мешаванд бо намуди чӯра, дар беморони ҷарроҳишуда баъд аз ин дастгоҳ чӯра дида намешавад. боз бемории лиҳомӣ ҳам дида намешавад. хумравӣ дар вақти ҷарроҳӣ низ баъд аз истифода бурдани ин намуди дастгоҳ кам дида мешавад. ба якчанд қисм иборат аст. ин монитор, маводи пуфкунанда, дастгоҳи пуфкунанда, дастгоҳи равшандиҳанда, видеомонитор, видеоадаптер, инҷода монополяр ва биполяр. Бо ин намуди дастгоҳ баъд аз гузарондани ҷарроҳиҳои худ мо метавонем ки ҳамаи ҷарроҳиҳои гузарондашударо сабт карда баъд аз ҷарроҳӣ ба дасти беморон дода шавад. хурсандибахш аст ки мутахассисон бо истифода аз ин имкониятҳои фароҳамовардаи давлату ҳукумат ба рушди илми тиб такони ҷиддӣ медиҳанд. ду дастоварди нодире ки мутахассисони ин даргоҳ ба он комёб шуданд, якум иваз намудани донорҳо ё кӯмаккунандагони пайванди ҷигар, дуюм гузарондани ҷарроҳии ғадуди зери меъда дар беморони қанди нави якум мебошад. дастгоҳҳои муосир аз дигар кишварҳо барои пайванди гурдаву ҷигар ва дигар ҷарроҳиҳо ворид гардиданд ки аз ҷумлаи онҳо дастгоҳ барои беҳискунӣ ва нафасдиҳии сунъӣ мебошад. то ворид кардани ин дастгоҳ бемороне ки гирифтори бемории марговар, яъне бемории миеломӣ, бемории хошкинӣ ва ғайрихошкинӣ ки ино дар саратони хун дохил мешаванд, онҳо ба хориҷи кишвар муроҷиат мекарданд. баъди ворид кардани ин дастгоҳ онҳо ниёзи ба хориҷ рафтан надоранд. пайванди чи авто бошад, чи пайванди аллотрансплантатсия бошад, гузаронида мешавад. табибони марказ аксаран ҷавононанд ва тибқи иттилои роҳбарият аллакай қобилият ва маҳорат доранд ки ҳар амалиёти ҷарроҳиро мустақилона гузаронанд. ин гуфтаҳо аз рафти гузарондани ҷарроҳиҳо бар аъло мушоҳида мегардад. дар марказ дастгоҳи плазмафарез ва дастгоҳи нави спектра оптия барои ҷудо намудани ҳуҷайраҳои бунёдӣ, плазмафарез, тромбоситофарез ва ғайра ворид гардиданд ки барои пешрафти ташхис ва табобати беморон кӯмак мерасонанд. имрӯзҳо дар кишвари мо хеле пайвандсозии узв хеле хуб ба роҳ монда шудааст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон хеле хуб ба роҳ монда шудааст. ғайр аз пайванди гурда, ҷигар ки дар рӯзҳои наздик мо пайванди ғадуди зери меъда гузаронидем, дар маркази илмии пайвандсозии узв ва бофтҳои инсон ҳамчунин пайванди мағзи устухон гузаронида мешавад. баҳри беҳтар намудани сифати хизматрасонии тиббӣ ва ташхиси дақиқ, тамоми муассисаҳои тиббӣ ба таҷҳизоти ташхисию табобатӣ муҷаҳҳаз гардиданд. акнун аҳолии кишвар дар ин муассисаҳо бемонеа ташхис намуда табобат мегиранд. заминаи моддию техникии муассисаҳои тиббӣ имкон фароҳам овард ки бемориҳои зиёд ошкор гардида амалиётҳои вазнини ҷарроҳӣ аз ҷониби табибони тоҷик гузаронида шаванд.
тавре ки дар қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 июли соли 2010 таҳти рақами 344 дар бораи таъсис додани муассисаи давлатии маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон омадааст, мақсади бунёдии марказро ба роҳ мондани пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон ташкил медиҳад. хушбахтона то имрӯз марказ дар ин самт ба дастовардҳои зиёду бесобиқа ноил гардидааст. натиҷаи чунин фаъолияти пурсамари мутахассисон шаҳрвандони беш аз 18 кишвари дунё, махсусан ҷумҳурии қирғизистон, ӯзбекистон, федератсияи Россия, Украина, Туркманистон, Исроил, Лубнон, Штатҳои Муттаҳидаи Америка, Аргентина ва ғайра муроҷиат мекунанд, табобат мегиранд ва ба сифати хизматрасониҳои табибони тоҷик баҳои баланд медиҳанд, ки ин рушди устувори илми тибби тоҷикро дар замони соҳибистиқлолии мамлакат нишон медиҳад. дастоварде ки ин навбат мутахассисони марказ ба он ноил гардиданд, ин нахустин маротиба дар ҷумҳурии тоҷикистон ва метавон гуфт дар иттиҳоди давлатҳои мустақил гузаронидани ҷарроҳии ғадуди зери меъда дар беморони қанди навъи якум мебошад. дар маркази пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон вобаста ба он ки мо пайвандсозии гурдара мегзаронем, пайвандсозии ҷигарра мегзаронем, пайвандсозии мағзи сурхи устухонра мегзаронем, новобаста он ки ҷомеаи ҷаҳонӣ дар равиши COVID-19 буд, мо ба ин нигоҳ накарда аввалин маротиба пайвандсозии ғадуди зери меъда ва гурдаро якҷоя симултанни ҷарроҳиё мегӯянд гузарондем, ки ин боиси ифтихори мо дар авлоди сино мебошад. ба натиҷаи арзишманд ноил гардидани олимони тоҷик дар ин самт як ҷаҳише ба ҳисоб меравад дар рушди илми тибби тоҷик. хушбахтона дар маркази миллии илмии пайвандсозӣ пайванди ғадуди зери меъда ва гурда аз донори зинда барои бемор ва барои фарзандаш гузаронида шуд. Бемори диабети қанд навъи як мушкилии ҷомеа гашта дар ҷумҳурии тоҷикистон ин беморон хеле зиёд мебошанд. хушбахтона бо шарофати истиқлолият, сулҳу ваҳдат, тинҷии амонӣ чунин ҷарроҳиҳо дар худи тоҷикистон ба анҷом расонида истодааст ва яке аз оризаҳои ин бемории норасогии бемори диабети қанд навъи як ин ба норасогии музмини кори гурдаҳо дараҷаи 5 оварда мерасонад, ки имрӯз ба воситаи ин ҷарроҳӣ ҳам пайванди гурда, ҳам пайванди ғадуди зери меъда ба роҳ мондааст ва ҳолати беморон хуб мегарданд дар оянда. ва аз ҳама зарурият ин аст ки пайванд аз донори зинда, яъне ки донор худи модари бемор мебошад, ки ҳам гурда ва қисман ғадуди зеримеъдаашро ба фарзанда ту ҳадия намудааст. мушкилоти техникӣ дар ин бемор набуд. фақат дар ин бемор мушкилоти метаболитикӣ буд, ки набояд ки мо ба донор осеб расонем. аз рӯи протоколҳои байналмилалӣ ҳамаи камбудиҳое ки дар бемору дар донори мо буд, ҳамаи инҳоро мо бартараф кардем. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бо дастгирии вазорати тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон, бо дастгирии хадамоти тиббии тоҷикистон, ки ҳамаи маводҳои доруие ки ба мо лозим буд, ҳамаи ин доруҳоро ба мо сари вақт дастрас карданд. ҳамаи лавозимоти тиббие ки барои гузарондани ин амалиёти ҷарроҳӣ лозим буд, мо ҳамаи инҳо дастрас карда шуд. мо ҳамаи инҳоро ба назар гирифта амалиёти ҷарроҳиро гузарондем. хеле натиҷаи хуб ба мо дод. мушкили ҷарроҳӣ дар чи аст, ки ғадуди зери меъда аз донори зинда гирифта шуд. донор модари бемор будам ва агар дар бораи худи бемор агар суҳбат кунем, бемор муддати 15 сол бемории диабети қанди навъи гурӯҳи 1 ки бо аворизи норасои музмини гурдаҳо дараҷаи 4 доштанд, ки дар айни ҳол ҳам ба ғадуди зери меъда ва ба гурда эҳтиёҷ доштанд. хушбахтона ҷарроҳӣ бо муваффақият анҷом шуд ва ин ҷарроҳӣ мебошад, ки бори аввал дар осиёи марказӣ гузаронида шудааст. табибон ба ин дастовардҳои худ ҳанӯз қонеъ нестанд ва нақша доранд, ки бо истифода аз технологияи ҳозиразамон, ки ҳукумати мамлакат барои онҳо фароҳам овардааст, дар оянда ба муваффақиятҳои аз ин ҳам беҳтар муяссар гарданд. тамоми кӯшиши мо фақат як чиз аст, фақат гузаштан ба ҷарроҳии марги мағзӣ аст. он нафарое ки тасодуф мекунад марги мағзӣ мешаваду мағзи сари онҳо фавт мекунад, бояд ки узвҳои як беморе ки фавти марги мағзӣ мешавад метавонад ки
10 бемори моро наҷот диҳад. мутахассисони ин боргоҳи илму таҷриба ҳамаи ин пешравиҳоро ба таваҷҷуҳу дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи тандурустӣ ва солимии аҳолӣ ҷиҳати татбиқи амалии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва истиқлоли давлативу оромии ҷомеаи Тоҷикистон вобаста медонанд. онҳо ба ин назаранд ки ҷавобан ба ин ғамхориҳо бояд мутахассисони мо бештар заҳмат кашанд, ба мардум хидмати софдилона намоянд ва дар самти интихоб намудаашон ба дастовардҳои илмии баландарзиш ноил гарданд. дар соли 2020 ба мо яке аз таҷҳизотҳои беҳтарини Siemens компютерни томография ворид шуд, ки ин яке аз буриши 32 буриша дорад, ки ин аввалин маротиба дар Тоҷикистон аст. ин хеле барои ташхис кардани босуръат, ташхис кардани дақиқ, яъне ки дар соҳаи ташхисмон ки мо бояд ҳар як узве ки онҳоро гирифта пайванд мекунем, пеш аз ое ки мо онро ҷарроҳӣ кунем, бояд мо ташхиси компютери томография гузаронда бошем, ки ҳар як рагҳои хунгаст, ҳам шариёнша, ҳам вариди онҳо якчанд намудҳои ҷойгиршавии рагҳои хунгади онҳо аст, ки инҳоро мо ба воситаи ин дастгоҳи муосир ташхис мекунем, муайян мекунем ва баъд метавонем ки бо амали ҷарроҳиро бе мушкилият гузаронем. ҳамин набояд қайд кунам, ки ғайр аз ин дастгоҳе ки муосире ки ба мо ворид шуд, боз дигар дастгоҳҳои тамғаҳои охир ки барои буриш кардан, ин яке аппаратҳои лигашур мегӯянд, ин ҳам барои буридани бофтаҳо, боз ултрасадо, буриши ултрасадоии бофтаҳо, ки ин яке аз беҳтарин ҳолати амалиётӣ мебошад, ки дигар дар бемор вақте ки мо амали ҷарроҳӣ мегузаронем, бо чашм хунаки намебинем, аммо буриш намекунем, риштаҳоро кам истифода мебарем. яъне ки мо бояд ҳамавақт ҳамқадам, ҳамрадифи таҷҳизотҳои муосир бошем. агар марказе ки агар духтури ҷарроҳе ки нисбати худ ҳурмати касбият дошта бошад, набояд ки аз технологияи муосир қафо бошад. агар ки чӣ қадаре ки мо аз технологияи муосира қафо монем, зинаҳои баъдинаи ӯро дигар мо дастрас карда наметавонем. мутахассисон изҳор медоранд, ки ҳамин дастгириву ғамхориҳои давлату ҳукумат мебошад, ки муассисаҳои тандурустӣ ба технологияҳои навтарин дастрасӣ доранд ва ин шароит имкон дод, ки табибон дар вазъияти паҳншавии бемории сироятии коронавируси навъи COVID-19 ба шаҳрвандон бо сифати баланд хизмат расонанд. мутахассисони ин даргоҳ зимнан баён доштанд, ки ҳамаи ин навъовариҳову пешравиҳо бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ ва фазои орому сулҳу собот дар кишвари маҳбубамон мебошад. бемороне ки муҳтоҷи ташхисанду муҳтоҷи чихеле ки дар соли 97 як компютерни томография доштем, ҳозир зиёда аз 32-33 та компютерни томография аст. дигар ниёз ба беморони мо нест, ки барои хориҷа барои ташхису табобат раванд. ҳамин бояд қайд кунем, ки зиёда аз 27 мамлакати дунё барои пайванд ба маркази мо муроҷиат карданд. ҳам аз рӯи технология мо хуб аст, ҳам аз рӯи нишондоди амалҳои ҷарроҳии мо хуб ки ҳастанд, мебиёянд барои пайванд. на фақат дар муддати кӯтоҳ мо туризми тиббиро зиёд кардем, мо ҳам рафтани беморро кам кардем, ҳам аз дигар давлатҳо туризми тиббиро мо дар Тоҷикистон зиёд кардем, ки онҳо барои иқтисодиёти мамлакат, барои иқтисодиёти марказое ки ҳамин амалҳоро мегузаронанду ба онҳо шифо меёбанд, хеле фоидаи калон мерасонад. маҳз истиқлолият имкон дод, ки имрӯз мутахассисони мо бо кишварҳои пешрафтаи дунё табодули кору таҷриба намоянд. ҳамкоримон хеле зиёд шид дар ҳама соҳаҳо. аз он ҷумла 2 нафар аз шаҳри Красноярск барои омӯзиш ба муддати 6 моҳӣ ба мо омаданд. пеш аз ое ки онҳо ба мо барои омӯзиши пайвандсозӣ аз зинда биёянд, мо дар шаҳри Красноярск 2 амали ҷарроҳии пайвандсозии гурдаро ба шакли мастер-класс хоб гузарондем, ки ин яки хеле натиҷаи хуб дод, ки ин як ҷаҳиши калон дар соҳаи пайвандсозӣ, яъне муаррифӣ кардани тибби Тоҷикистонро, ки мо ворисони синоем,
мо тонистем ки нишон диҳем. Ҳамаи ин ман фикр мекунам ки ба шарофати истиқлолият аст. ҳамасола дар марказ фаротар аз 120 то 150 амалиёти пайвандсозӣ гузаронида мешавад. ба тозагӣ ба кӯмаки соҳибкорони ватанӣ дар ин даргоҳ ташхисгоҳи лаборатории инноватсионӣ авҳад кушода шуд ки ин кори табибонро ба маротиб осон гардонд. мушкилии гузаронидани таҳлилҳои лозима бо бунёди ташхисгоҳи лабораторӣ пурра бартараф гардид ки ин ба сифатнокии хизматрасониҳо мусоидат менамояд. хурсандиовар аст ки имрӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии вазорати тандурустии ҳифзи аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон тамоми яъне ки муоинаҳои лабораторӣ ва инструментии ки муосир дар маркази мо вуҷуд доштанд ва мо тавонистем ки сари вақт ба ин беморон яъне ки ёрдами худмон расонем. Сари вақт муоина намудан ва ташхиси пурра гузоштан ва тавбати ба кулли тавбат гирифтан инам бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии шаҳрдори шаҳри Душанбе ки барои муоинаҳои лабораторӣ ва инструменталӣ таҷҳизотҳои ҷадиди ҳам барои муоинаи лабораторӣ ва инструменталӣ омода буданд ки мо тавонистем ки сари вақт ташхисро гузоштем чун ташхисро муайян мекунем ва муолиҷаи пурра мегиранд чун беморон. имрӯза шароит аз тамоми устодон, донишмандон, донишҷӯёни риштаи илми тиб ва тандурустӣ тақозо менамояд ки барои омӯхтани бештари илм ва таҷрибаи соҳа ва тибби ҷаҳонӣ кӯшишу талош намуда барои ободӣ ва тансиҳатии халқ ва мардуми шарифи Тоҷикистон содиқона хидмат намоянд. зеро табибон ба сарнавишти инсонҳо ва тансиҳатии онҳо машғул ҳастанд. ҳамаи ин дастовардҳо бо шарофати соҳиб истиқлолӣ ва амнияту собот ва бунёдгузори он пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омаданд. ҳар яки мо вазифа дорем ки ин арзишҳои бебаҳоро бо баҳои ҷон ҳифз намоем ва дар таҳкими сулҳу собот ва истиқлоли ватан аз ҳар вақта дида бештар ҷаҳду талош намоем.